Assalomu alaykum. Mo'y sharifi Ramazon ba hammaishon muborak bошад. пеш аз моҳи шарифи Рамазон хостем эфир кунем, қати мухлисо суҳбат кунем. хуш омадем ба эфири мо. лайк бимонем, поделиться кунем, дигарон бидроян. камакак суҳбат кунем. дӯстои азиз, лайк бимонем, поделиться кунем, суҳбат кунем. шер 5656 хуш омадем. лайк монем, поделиться кунем, эфир мондам, дигароам бидроян, суҳбат кунем. аз пеш моҳи шарифи Рамазонай ҳамаро ба ин моҳи муборак табрик мегӯм. худованд моҳи шарифи Рамазон ба хонадони ҳар яки мо файз баракат биёрад, кинаҳоро аз диломон дур кунад. касеро хафа карда бошем, агар дар ин моҳ бахшиш бибахшишай. ягон савол ҳаст? ягон савол бошад, агар беҷавоб, марҳамат. худо хоҳад ин бегоҳ яктан видео мепартом вобаста ба моҳи шарифи Рамазон. боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд. беҳтарин ролики тарбиявие. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. систер ҳазор раҳмати калон, шумодам салом. моҳи шарифи Рамазон муборак бошад.
дар ютуб ки дер эфир мекунем, мардум фикр мекунанд ки дига дар сайтҳомон нестем, кам медуроянд ҳамихе. Магарам айспас зуд эфир кунам ки мухлисома даст натимо. Тез бидуроянд тамошо кунанд, қатим суҳбат кунанд. Вақтои пештар вақти эфир мекардам, хела одам медромад, суҳбат мекарданд, савол медоданд. Ёки ай сабабе ки хела боз эфир накарда будам, ай сабаб боша. Hello, sister Farahnoz. Hello. Телефони ман англисия ёки шумо англиси гап задастан қатима? Умар Америка ба фикри бародармон дар Америка. Лекин дар ҳар куҷое ки бошем бояд ба забони модари худмон гап занем. фикр мекунам ягон забон ба мисли забони модарӣ сода ва зудфаҳм нест. хоҳиш мекунам ҳаматон лайк бимонед, эфири моро падилитса кунед, дигаро ҳам бидроянд, камакак суҳбат кунем. касе медурад ба забони англисӣ навистистай? Барои чӣ? ё клавиатуратон забони англисия ёки ҳамаро овардагиам ба забони англисӣ гап заданда? раҷаб мусо, бародари азиз, забони модари хумон қатӣ гап занед. хуш омадед аллакай дар эфири мо 23 нафаре. хоҳиш мекунам лайк гузорем, падилитсия кунед, дигарам дароянд, суҳбат кунем. хела буд қатӣ мухлисо суҳбат кардагӣ набудам. бовар мекунем вақти мухлис саволот мета, вақти дай ҳаёту фаъолияти зиндагӣ дай корот саволот мета, барот муҳимай хирсанд мешавад ки мара тамошо мекунанд. Лекин вақти саволот наметиям ба ҳайрон мемонӣ. Igor Aliyev. Hello Farahnoz.
салом алейкум, ба ҳаматон салом алейкум. умедворам ҳаматон хубен, саломатен. омади моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак бошад. ассалому алайкум, ба ҳаматон ассалому алайкум. хуш омадем ба эфири мо. ҳар куҷое бошен, дар ҳар гӯшаи канори дунё ки бошен, худованд ҳаматона нигаҳбон боша. салом салом, ба ҳама салом. хуш омадем ба эфири мо. салом. саломат бошен, хуш омадем. мо мефахрам ки мара айдига давлато тамошо мекунем. саломат бошен, зинда бошен. салом салом. баридин ман нафаҳмидим клавиатураи ҳаматон англиси шидагия чи хеле ҳама англиси нависистиян. саломат бошен, зинда бошен, раҳмат. шумо низ худона эҳтиёт кунед. ҳелло, лабханди зиндагӣ. хуш омаден. хуш омаден бародаро, апаҳо, хоҳаро. хоҳиш мекунам лайк гузорен. эфири мо ба дигарам бираванд ва ям дромаям суҳбат кунем камакак. хуш омаден, саломат бошен, зинда бошен. салом ба ҳаматон. зинда бошен, раҳмат. саломат бошен.
یک کس نوشته فراموش شما میکنی سریوزنه. برادری عزیز، خدا با شکر ما اویلا دار صاحبی 2 فرزند نازنین نکم. خدا با شکر. هر کسی که مخلصی مای مرا تماشا میکنه، مرا پیگیری میکنه، الکی میدونه که ما اویلا دارم، ما صاحبی فرزندم. خدا با شکر. السلام علیکم. السلام علیکم. خوش آمدین به افیر ما. خوش آمدین به افیر ما. فارسی میتونی بخوانی تا بنویسم؟ نه، من فارسی خوانده نمیتونم. میتونم با پراگی نه. سلامت باشین، زنده باشین. ماه شریف رمضان با شما نیز مبارک باشد. ماهی مبارک است، ماهی پر از برکت است، پر از فیض است. من روزی نمیتونم بنویسم. شما چی نویستن میخواهیم؟ چی سوال دادن میخواهیم برادر عزیز؟ سلام سلام. شما تاجیکستانی هستید؟ بله، ما از تاجیکستان هستیم.
Xush omadin O'zbekiston. Salomat bo'shang. Xush omadin bu efir ma.